ассалому алайкум тамошобинони ютуб канали Маъмур Азия. имрӯз 3 январ аст, рӯзи душанбе. ба шумо сета гӯҳи гусаладори фурӯшӣ нишон медиҳем. беғайр аз ин ҳам дига гӯҳҳои гусаладор ҳам ҳаст. гӯҳҳо ҳамаш ёш ҳастанд. якум гусалаш, дуюм гусалаш гӯҳҳои пир нест. гарантиш ҳаст. гӯҳҳо гаранти гӯҳҳо камаш 8 литр набошам 10 литр 12 литр шир доранд. гӯҳҳои гарантияи даставкаш ҳаст ба тамоми Тоҷикистон. нархошона гап намезанем, барое ки касе ки харидори аниқай молхар ҳаст, занг бизанед, ба ҳузур занг бизанед. чӣ саволе дошта бошед, рақамҳо дар рӯи экран ҳаст. чӣ саволе дошта бошед, бигиред, занг бизанед. барои занг задан мондагием рақамҳоро. занг бизанед, пурсед. гӯҳҳо дар хуҷанд ҳаст, дар Душанбе ҳаст. даставка ба тамоми Тоҷикистон иншоалло мешавад. ҳамин худо медонед ки ҳам бозори Душанбе любой район мошин меравад. ҳамин мошинҳо қати роӣ мекунанд. ғами даставкаро нахӯред. харидор бошед, манам муроҷиат кунед. айноми канали мо гап занед. агар иншоалло ягонта савдош туурӣ гирифта харидорӣ кардед, дар комментарҳо бинависед ки мо ҳамин гӯҳҳоро харидем. дига молҳо ҳам дорам, фақат ино не, дига мол ҳам ҳаст. бародаро фақат ҳамин кор қати машғул ҳастанд. шумо арзонтар метавонед бигиред. ин молҳои нархи средняй, арзони бадам нест, қимати бадам нест. ҳам нархҳои средняй мувофиқи сумихтон ҳамин муомила карда метиҳад. гусалаш нар як сутка шуд, ҳозир 10 та фалла додеса. касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, подписатсия кардагӣ нестанд, ҳатман подписатсия кунед. фикрҳои худтонро дар комментария гузоред. чӣ саволе дошта бошед, ба ҳузур занг бизанед. рақамҳода ин рақамҳо барои занг задан, барои пурсидан, барои харидорӣ кардан. ба ҳузур занг задан гиред. саломат